колобок, тинҷехтах шукадай. Аки биё баски как бута намедонӣ. Хай табрик. Раҳмат. Ирӯз сухани ту. барои шапалоқи задагӣ дистота мешкасим. Хай майли аввал падаркара бинем. Агар дасти маро бишканӣ ки хали падаркат мекунад? ич хешид ранги ардафа кружкав наскиб накарди чота. Хай чӣ бигем? одамо рӯз ба рӯз ба ақл мешаванд. оне ки маълум айруд причирк мазуд вориси яшида. хай карочи дай рӯз орзу дорум бачаи хуб шавӣ, хушбахт шавӣ, як гала арӯз биёвӣ, панҷагила кам истифода барӣ, серсум шавӣ, рангҷасми берхушу шавӣ, сафед шавӣ. бесолиҷа ич хали орзу аз серсум шавӣ мегӣ. чӣ хали? ба ту да ягон бесумон бои хали сумдор шавӣ мегӣ. ягон орзуи соз кардан натонисти. фигурат ранги лампочка кам асраф очам ба ҷои модарам сум қатӣ месан танга мерини. вообще-то ты ашоти мо бой мешӣ, мо орзу мекунем ҳар сол. раҳмат агане духтари зури айраҳи дури.